ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз 31 декабр 2023 сол қарор дорем дар молбозори ноҳияи дӯстӣ хоҷаги Шпек Саттаров. 1000 белоруси баробар ба 120 сомонӣ навор кардем. гоҳҳои гӯсоладор, буқачаҳои савдошудагӣ, буқҳои калон, сари тарозу, молои майда, гӯсфандои бародор, ҳамаи намуди моло навор кардем. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. барои пешрафти канали яктаи лайк, видеоро то охир тамошо кунед. мо видеоро сар кардем барои дастгирӣ. раҳмат. бародаро, нархи кунҷора 4 сомону 20 дирам. тонна гиред 4 сомони ҳам гирифта мешавад. акнун медороем тарафи мол бозор. бародаро, мана 4 буқача савдо шид. сеташ якҷоя 12450 сомонӣ. инами ҳар сеш. дута сия, якта зард. моза қафуша мешон мекунад. наиш калонтарш ҳамин да. ношам 12 кушрой. ай қафуша. 12450 ҳар сеш як ҷоя. гоҳи гӯсоладор, гӯсолаш мода хеле калон шуда. буқа рафтага бо ё не? чанд қашид? як моҳ 10 рӯз шуда бо буқа рафта. сеюм гӯсолаша саҳар бега 5 литр шир 9500 нархеш савдо мешавад. 8300 бозор кардеста ҳозирашта. додагӣ нест. чоршах шуд тамошо кунед. як моҳу 10 рӯз шуда, 40 рӯз шуда ки буқа рафтааст. гӯсолаш калон шуда уже 83 бозор кардеста. наҳаним гуфтаеста дага. сози хуби. рақами телефона гап бизан. 938 20 80 30. адрес участкаини Калхозобод. участкаини ноҳияи Балхи Калхозобод. харидоро боша ина рақамоша гуфтем. маромат кунед. аз номи канали Маъмур Азия гап занед. шиноса иншоалло муомилаи хуб карда метия. 83 бозор кардаеста. бародаро, гоҳи карпати калон қад баланд, гӯсолаш мода. ба гуфти соҳибаш дуюм зоиша нархаш 18000 савдо мешавад. як аз 15000 када, як аз 16000 када. ҳозирашта додагӣ нест. гӯсолаш мода моҷича. чочоша бинед. 15-16000 бозор кардаеста. бародаро, гоҳи карпат савдо шид. гӯсолаш хеле калон ай. и отдельно савдо шудага. фақат нақша фаҳмидем. касе ҳамеро савдо шуд дидага хабардора дар комментария бинависен. гоҳи карпат фалон сум савдо шуд гуфта. ина бачаш буда и отдельно савдо шудага. ина карпата як кас гуфт 85 савдо шуд, як кас мега 89. кадоме хабардора савдо шудидага дар комментария бинависен. ё 85 ё 89 савдо шудага. и тоқа бе гӯсолаш отдельно савдо шудага. ина чочош. мумкин ки буқа рафтагӣ боша, барое ки гӯсолаш калона хела. бародаро, гоҳи ёши якамзой барои молкунӣ. гӯсолаш мода будааст. ширша оле чин накарда мега, ширш аниқ набудааст. 9500 сомон бозор кардаеста. якамзой гӯсолаш мода. чочош.
қафушан тамоша кунед. Гови гӯша 9,500 бозор кардест. Бародаро ята гови гусоладор савдо шудеста. 8,500 пурсидеста дига. Ози маълумотошо пурра нагирифтем, ози бо мепурсем. Гусолашаш хушро буда. 8,500 кардеста. Нами гова қати бачаш. Гусолаш мода будааст. Қилаемма қилмаемма? Қилаемма қилмаемма? Librin odamlarını kamera Odamlarını kamera qilmanda siz. Kamera qilmanda. 8000 пурсидестан гусолаш мода будааст. Ширша нафаҳмидем аниқша. Бисёр бошад. 3-4 литр шир дора, айраниш маълум аст. Ширша не ки ман аниқ нафаҳмидем. Бародаро гӯсфандои бародор савдо шудааст. 4 саат. 4 саат гӯсфанди бародорай. Не ҳар сеш я нархай, не иш дига нархай. Ишаме ки ёштар буд барои ҳамин. Иш дига нарх не ҳар сеш 2200 сомонӣ савдо шудага. Гӯсфандо камтар солошон рафтага мекӣ. Пири бад нео камтара. 2200 не 3 таш, не 4 шо нафаҳмидам. Дутта барра. Калониш 700 аст, майдаш 500. Барои мед додарай. Бозор ӯзирашта нархи аниқ накардмега. Дар ирғачима хучқарман? Ирғачи кӯй. Кӯям ирғач, ҳа? Ҳар душам модам аст. Бародаро бухаи калон савдо шудааст. 15000 мега савдо мешавад. 11,500 ҳамин бухара пурсидааст. Зияти дигаш аст, бояд 9,5 пурсидааст. Наира 991 9100 сомонӣ. Не майдаша. Ай, уноҷин савдо шуд. 5880 сомонӣ савдо шуд. Ҳарики 56. 59. 5880. Giremem. Adres boyu khani man boz digene. نه 1900 یا گوسفند باردار دیگه سودا شد. 1900 سوم. گوسفند فاربهی مودا 1520 سودا شده است. فار بیا کنیم برای گوشت سوزا. تاکی کالون سودا شد. Uyurlu kazal takacağım. 400 1800. Bunu sizce bilmez mi? Ира 16 чанд 1600 чанд савдо шудаги қариби 1700 шудаги иш. Ҳар ду такам савдо шудаги. Иш 1800 4 сола така будааст. Бухаи калон савдо шуд 11200 сомонӣ. Бози тарозу мемонад мебинем. Çoğusada 50 kilo. 1200 ne 11700 budaaст. 270 370 kilogramda 1200 гуфтам 11700 савдо шудааст. 370
70 кило бор доштааст. Вазни зиндааш. سیصد 10 کیلو برآمد. نهنیم هزار سودا شده است. کیلوشا گفتیم نشان دادیم. خیلی گزالا بود است. نهنیم هزار سودا شده. 1750 сомон шухор барои куштан. Сарф рӯза шухора. Қарбаги шаблин дамбора бинем. Чақар шухор зура. Якта гӯсфанд савдо шудааст 1200 сом. гӯсфанди 200 харид. барои молкиния мешавад 1200 харидааст. Кам трак слабитар аст. Нигоҳ мекунед.